саломе муҳоҷир, саломе ки ғарибӣ, э хастаи меҳнат, э асири зиндагӣ, э касе ки ғарибиро ба худ маконаш карда ёвардам саломи ёчае таки, ёдаш карда ёвардам саломи духтараки, мактаб хонта, саломи падари пир, бачаи палавонта, дар насибам иҷа бада ёви, бурдаи нонта, э ғариб бачаи ошиқ овардам саломи ҷонта. Уҳолам интизорай ҷамъ кади қалинги ура ту ваъда доди шаку, интизорай туи тира ман мефаҳмам ки иҷа сум намесабза дарахта, не ки тирам фаҳм ки уҷа чанд аст интизори бахта. Самону рублу доллар ёви навз бо евра мехоҳа, не ки шукр ки бара модар набера мехоҳа, очай у чодар тайёр кард, очай ду пояндоз ҳақиқати келин пешвоз гира, шабачай ба ноз ша, Не ки намешава ғариби мара сарте, марам ёд кардам очама, ғариби мара сарте, марам туй кардан мехоҳам, ғариби мара сарте, ғариби мара сарте, ғариби мара сарте, не ки намешава, ғариби мара сарте, марам ёд кардам очама, ғариби мара сарте, марам туй кардан ма мехоҳам, ғариби мара сарте, ғариби мара сарте, ғариби мара сарте. Ғариби сарам те мегум легичка нақапидаем, зиндагӣ маҷбурум кадай ки ма бебанд бастаем, номуси мардӣ кардам дар дил алам бимонам, майли саломати волидайн бошам меёвем ягум лайли, наход набошад духтаре маи расияна, қабул кунаву рӯшан куна ҳаёти сияма, маи хирсандима ғарибӣ наомадам, э мардам маи гиребони зиндагӣ қапидам дар набардам. чанқа вақт ман хостам садқаи зульфи сиёҳш кунам, мехостам барам тӯюш кунам, никоҳш кунам, не ки арзанда набуда, интизор нашишда якҷо умри ман садқа як тори мӯй сафеда доча ҷон, ки интизори бачаи ғариби бефарата, худо хоста боша биёяи ҳаҷ мебарата, ба суми ҳалоле ки ҷамъ кард ба овлаи дастош, худо хоҳа мера модар раса ба ҳавасош. Не ки намешава ғариби мара сарте, марам ёд кардам очама, ғариби мара сарте, марам туй кардан мехоҳам, ғариби мара сарте, ғариби мара сарте, ғариби мара сарте, не ки намешава, ғариби мара сарте, марам ёд кардам очама, ғариби мара сарте, марам туй кардан ма мехоҳам, ғариби мара сарте, ғариби мара сарте. ғариби мара сарте.